маҳмадсаид убайдуллоев, шаҳрдори собиқи душанбе ва роҳбари палатаи болоии парлумони тоҷикистон бо мукофоти давлатии дигар қадрдонӣ шуд. Ба гузориши акси дафтари матбуотии раиси ҷумҳури тоҷикистон Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе ва раиси Маҷлиси миллӣ бо мукофоти давлатӣ қадрдонӣ гардидааст. Инчунин раиси Маҷлиси намояндагон Маҳмадтоҳир Зокирзода бо мукофоти давлатӣ қадрдонӣ шудааст. Дар феҳристи собиқ роҳбарони парлумони Тоҷикистон ки мукофоти давлатӣ гирифтаанд: Саидулло Хайруллоев, раиси пешини Маҷлиси намояндагон, Абдулмаҷид Достиев, муовини раиси маҷлис ва Амиршоҳ Миралиев, собиқ ноиби аввали раиси Маҷлиси намояндагон мебошанд. Дафтари матбуотии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд: бо қадрдонӣ аз хизмати мақоматдорони собиқу феълӣ 88 нафар бо медали ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати Тоҷикистон ва 2 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон сарфароз гардидаанд.